Деҳаи Боғи Ҳабиби ноҳияи Муъминобод. Сокинони он то ҳанӯз аз фоҷиаи дугоникҳо Ҳасан ва Ҳусейни ҳафтсола ба худ наомадаанд. Яке ҷон дод, дигаре наҷот ёфт. Онҳоро вақте ки ба чӯпонҳо хӯроки гарм мебурданд, дар ҳамин ҷо сел бурд. Хонанда духтарчам синфи як, ҳамсинфҳоям духтарчам буд. Яке даромад чагу биро гуфт, кӯдакҳоро гуфт, сен талабаи моро сел бурд. Гуфтам охираҳ да ягон майда ов набуд, ҳози ма биромадам. Тайнол бихегу хесам, айнами рости нами телевизор яке алохонаи ҳамсоя. Ду кӯдак дар дарани онам хел рафтеста. Дигар попшиём путим та паридам ба илав рафтам, то растам ки нами ғоре ки дар таҳа дар ҳам ғор ҳарча дангал кард. Ҳеҷ ка дар территориям набуд. Дигар чанд қатонистам хай ҷавр гуфтам. Ҳа, нам хонаи торгие ки кришаи сабз, айнамҷо як бача нам хона овози мара шунавид. Дигар хай бечора омадан, ҳама каса мардум ҳама ҷамъ шид, омад як ташаям дар ин ғор гирифтан. Чиз кардан ки дигараша хай успед накардан. Сел Ҳусейни хурдакакро кушт. Ҳамасола дар Тоҷикистон мисли Ҳусейн даҳҳо тан қурбони селу обхезӣ ва дигар офатҳои табиӣ мешаванд. Офатҳое ки сол ба сол бештару бештар рӯй медиҳанд. Тӯли солҳои 1997 то 2022 дар кишвар зиёда аз 3600 офати табиӣ ба амал омадааст, ки хисороти иқтисодии он зиёда аз 600 миллион доллари Штатҳои Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад ва гуфтан зарур аст, ки ба таври миёна ҳар як се рӯз як офати табиӣ дар кишвари мо ба амал омадааст. Ва аз ҳама зиёдтарин, яъне паҳншудатарин офати табиӣ, яъне ки дар як сол 70 чунин ҳодиса ба амал меояд ва аз ҳама зиёдтар ба ҳалокати мардум мерасонад, ин селу обхезиҳо мебошад. Нақшаи минтақаҳои аз ҷиҳати офатҳои табиӣ хатарноки Тоҷикистон. Ин минтақаҳо ҳар сол дигар ва зиёдтар мешаванд. Агар селу обхезӣ ба ҷону моли одамон таҳдид дошта бошад, жола кишти кишоварзонро нобуд мекунад. Пойгоҳҳои нав сохта мешаванд, то абрҳоро пароканда ва аз борону жола пешгирӣ намоянд. Ҳозир дар доираи як лоиҳаи дигари мо мехоҳем чунин як радиолокатори доплерие, ки ҳозира замон ҳаст, дар вилояти Суғд насб кунем. Чун шумо худатон нағз медонед, дар вилояти Суғдам соҳаи боғдорӣ бисёр ривоҷу равнақ ёфтааст, махсусан боғҳои мана зардолу, дигар намудҳои мевагиҳо ҳастанд. Барои эмин ҳифз намудани ҳамин зироатҳои кишоварзӣ мо ҳамин корҳое карда истодаем. Яъне ки чӣ хеле ки ман қайд кардам, дар вилояти Суғдам ҳамин зуҳурот набуд, лекин солҳои охир ҳамин чизҳо пайдо шуда истоданд. Ҳамаи ҳамин таъсироти худи тағйирёбии иқлим аст. Дар Тоҷикистон солҳои ахир бориши барфи зиёд дар фаслҳои баҳор ва тирамоҳ ҳатто дар водиҳо сабт мешавад, ки қаблан мушоҳида намешуд. Ин ҳодисаҳои табиӣ боиси хисороти ҳангуфте ба кишоварзон ва иқтисоди Тоҷикистон мешавад. Ман чилиди да рафтам, якум бор хеле барфа дидам дар моҳи апрел, 9 апрел хеле барфа нав дидам. Оқибати мево чӣ мешавад? Оқибати шака ҳамеша агар ҳаво хеле абрнок шава, хай мумкин аки ягон чи шава, агар ки ситоразор шава, хеле яхбандӣ ҳамаш ҷазир мешада. Ҳамин барфи бемаҳале зад, ки тамоми меваву картошкаву нахӯд ҳама таги барф монд. Тамоми симкӯбҳои свето кандагӣ, тамоми дарахтҳо шикастагӣ. Мана шахсан худтон шоҳиди ҳоле, ки ман ҳамин ҳодисаҳое, ки имрӯз дар ҷамоати Қалай дашт шидагиай, ман ҳамин ҳодиса дар таърих ба фикрам якум бор вай шуд шудааст. Сокинони оддии Тоҷикистон низ қабул доранд, ки гармо низ сахттар шудааст. Олимон онро сабаби обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар кӯҳистони Тоҷикистон меноманд, ки ба навбати худ селу обхезиро бештар мекунад. Дар 30 соли ахир аз 14 ҳазор пиряхи Тоҷикистон бештар аз 1000 ададаш пурра об шудааст. Абдулҳамид Қаюмов, раиси Маркази пиряхшиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, бар ин аст, ки дар натиҷа зиёда аз 2000 кӯли нав пайдо шудааст. Ин кӯлҳо ҳам натиҷа ва ҳам сабаби об шудани пиряхҳоянд. Дар қисми чапи дарёи Сурхоб ин пиряхи Барғилмас аст. То соли 2010 ҳар сол як маротиба, то соли то 2000 ҳар 5-10 сол канда мешуд ва селҳои яқин дида мешуд. Соли 2020 бошад, 3 маротиба канда шуд, ки ин хавфи зиёдро ба миён меорад ва ин ҷоизи нигаронӣ ҳастад. 3 маротиба ҳангоме ки мо ба воситаи ҳавопаймоҳои бесарнишин таҳқиқ кардем болои пиряхро, 8 кӯли бузург дар болои он пайдо шудааст, ки албатта ин як хавфи зиёдеро ба миён орад ва ин нишоне аст, ки пиряхҳо аз сабаби кам будани боришот обшавишон зиёд аст ва кандашавии онҳо ҳам зиёд мешавад. Барои ҳамин ҳам умуман тағйирёбии иқлим ин ҳам аз ҳад зиёд гармшавӣ аст ва аз ҳад зиёд хунукшавӣ. Созмонҳои ҳифзи муҳити зист биёбоншавиро як паёмади тағйирёбии иқлим унвон мекунанд ва барои ҷилавгирӣ аз суръати баланди ин раванд пешниҳодҳо доранд. Албатта, дар шоҳроҳҳои мамлакат дарахтҳои хеле зиёд шинонда мешавад, арчазорҳо, дарахтҳои сунъӣ, дарахтҳои сӯзанбарг, дарахтҳои ороишӣ. Лекин ин дарахтҳое ки мешунанд, инҳоро бояд ки мо об тием, мо бояд сари вақт нигоҳубин кунем. Шояд аз ин ҷиҳат бошад, ки бисёр дарахтон хушк мешаванд, аз ин ҷиҳат ки онҳо сари вақт нигоҳубин карда намешаванд. Гази карбон ва метан бисёр паҳн мешавад. Барои он ки гази метан, гази карбон вай шавад, мо бояд ҷангалзорҳоро бунёд кунем. Ҷангалзорҳо ин бунёдкунандаи гази оксигенанд, оксиген. Агар оксигени барои нафаскашии мо зарур аст. Бар асоси 4 гузориши Оҷонсии ҳавошиносии Тоҷикистон, ҳарорати ҳаво дар 100 соли ахир дар минтақаҳои мухталифи кишвар аз 0,5 то 1,2 дараҷа боло рафтааст. Коршиносон мегӯянд, таъсири тағйирёбии иқлимро дар ҳама минтақаҳои Тоҷикистон мушоҳида кардан мумкин аст. Шурӯъ аз камобии рудхонаҳо то селу ярчу, обхезиву хушксолӣ ва маҳв гаштани пиряхҳоро ном мебаранд. Ҳуснангезии равандҳои тағйирёбии иқлим аз он дар он аст, ки аз як тараф солҳои аввал авҷ обхезиҳои зиёд ба амал омада, зиёдшавии оби маҷрои дарё мегардад. Баъд якчанд сол хушксолиҳои пай дар пай омада, боиси камшавии об дар рудҳо дарё мегардад. Яъне дар кадом шакле ки ҳарф назанем, имрӯз муаммо мушкилоти баҳри алал, норасоии об дар сатҳи минтақа, умуман пурпешитобии муаммоҳои об моро водор мекунад, ки дар сатҳи маҳаллӣ, минтақа ва глобалӣ ки ба ин масъала холисона аз нигоҳи илмӣ руҷӯъ намуда, бо диди академикӣ ҷанбаҳои таҳқиқнашудаи онро мавриди омӯзиш хӯрда, вобаста ба замон баҳри беҳтар намудани дастрасӣ ба об ҷаҳду кӯшиш намоем. Ҳамин тавр маҷрои об номуназзам мешавад ва аз назорат берун меравад. Дар натиҷа мушкили камбуди об дар Осиёи Марказӣ низ сангинтар мешавад, ки метавонад ба низоъҳо кашонад. Мутахассисони муҳити зист инро яке аз сабабҳои даргириҳои хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон мешуморанд. Низои дигар акнун дар байни Афғонистон ва Эрон рӯ задааст. Узбекистон ва Туркманистон аз сохтмони каналу обанбор дар шимоли Афғонистон норозианд. Тоҷикистон дар чанд соли ахир барои кам кардани шиддати паёмадҳои тағйири иқлим консепсияи иқтисоди сабзро таҳия намуда, марказҳои пиряхшиносӣ дар Академияи илмҳо, дар Оҷонсии обу ҳавошиносӣ ва дар вилояти Суғд таъсис додааст. Ҳамчунин ҳар сол маблағҳои бузурге барои мустаҳкам кардани соҳилҳо ва кандани селроҳаҳо ҷудо карда мешавад. Аммо дастовардҳо дар пешгирӣ аз паёмадҳои вазнини офатҳои табиӣ алҳол зиёд нестанд. Деҳаҳои зиёде мисли Боғи Ҳабиби ноҳияи Муъминобод наздикону азизони худро ёд мекунанд, ки дар селу ярч ё тарма ва обхезиҳо ба ҳалокат расидаанд.